پیرو سلیمانی. پیرو سلیمانی соли 1899 дар шаҳри Самарқанд ба дунё омадааст. падари Пайрав Сулаймонӣ Абдукарим ном дошт ва худи номи Пайрав номи падари Абдукарим, яъне Абдукарим писарашро Пайрав, яъне номи падарашро гузоштааст ва аз ҳамин сабаб Пайрав Сулаймониро Отаҷон низ мегуфтанд. Пайрав Сулаймониро аз синни 5-солагӣ ба мактаб равон мекунанд ва ӯ таҳсилоти ибтидоиро дар маҳаллаи худ мегирад. Пайрав Сулаймонӣ аз соли 1911 то соли 1913 дар мадраса таҳсил мекунад ва аз соли 1914 то соли 1916 дар назди омӯзгорон таълимоти забони русӣ мегирад ва аз соли 1916 то соли 1918 дар мактаби Когон таҳсил менамояд. ҳангоми ташкил шудани инқилоб Пайрав Сулаймонӣ 1.5 сол хонанишинӣ мекунад ва дар муддати 1.5 сол ӯ ба омӯхтани осори шоирони классик аз қабили Рӯдакӣ, Фирдавсӣ, Саъдӣ, Ҳофиз машғул мешавад. Пайрав Сулаймонӣ бо тағояш Ҳошим соли 1920 ба Афғонистон сафар мекунанд. солҳои 1923-1924 Пайрав Сулаймонӣ дар Машҳади Эрон буд ва соли 1930 ба шаҳри Душанбе меояд. соли 1931 аз шаҳри Душанбе боз ба Самарқанд, яъне ба ватанаш меравад ва соли 1933 дар он ҷо аз олам чашм мепӯшад.